салом ба ҳамаи тамошобинон. Бинед имрӯз чӣ хел барф задестай ҳама ҷо. Туман ҳама хел барф майда задестай. Ба фикрам ин бисёр мезанад акунун. Боз мо гуфтем ки имрӯз бекор ҳастем, Нилуфар кати берун мерем. Ки нашуд. Ҳама хел барф задестай. имрӯз ҳамаи хӯрок тайёр, хонаҳо ҷамъ кардагӣ. Ҳамин чанд рӯз шуд ки берунам нарафтем кати Нилуфар. Фақат хонада кору бори хона кардем, пухту паз кардем. Лекин ҳаво мулоим, хунук нест. Барф задестай. Яке шавад мебуроем, яке барф камтар шавад агар. Ман стирка мондагӣ ҳастам, ҳозир стирка тамом шавад. Офтоб кунам либосоя, боз бегоҳ агар ки шавад шкафи либосоя ҷобаҷоб мехоҳам кардан. Ҳамаи либосҳои тобистонае ки аллакай дар кор намешаванд, ҳамин кати чамаданда ҳамаша ҷамъ карда мехоҳам мондан, ҷобаҷо карда. Барои ҳамин бегоҳ кор ҳаст. Агар ки вақт шавад. Боз як видео ҳаст. Агар ки видеои тезтар монтаж карда шавам, баъд либосоя ҷобаҷо мекунем. Агар ки ҳамин хел чанд рӯз берун набуроӣ, хонада шинӣ, хонаи гармакда ҳавои тоза қала набуроӣ, одам танбал мешаду, ҳичӣ намехоҳӣ кардан, фақат хоб мехоҳӣ кардан. Барои ҳамин ман ҳаракат мекунам ки тез берун буроем, то ки танбал нашавем. Ҳавои тоза бо ҳавои тоза одамо камтар ҳушёр мекунад. Хунукӣ бо ҳавои тоза. Шумо чӣ кор кардестин инҷода? Манам мо ҳозир Нилуфар кати либосои шкафа ҳамаша порядок мекунем. Либосои дар кор нестан. Оварда мана ҳамин чамаданда мегирем. Чамадани сурхта. Ин коробка барои оварда инҷа холӣ ҳастай. Оварда мондам ки то ки ҳамин чизҳое ки мехарем барои бурдан ҳамаша даруни ҳаминда мемонем. Да, аввай чамадани кабуташ бошад, вайрона ҳастай. Либосое ки дар кор нестан, умуман масалан намебарем, ҳамаша ҳавайда меандозам. Либосое ки майда шуда ки ҳавайда меандозаму баъд якбора чамадан кати мепартовимша. Шумо чӣ кор кардестин? Ҳама ёрдамчӣ? Ёрдамчӣ калон ҳамино. Ин гилемчаҳоша гирад. Мана ин шарфҳо ки намебандем шона тобистона ҳастанд. Ман ин либосҳои Нилуфара низ тобистонаҳоша гирифтам ки намепӯшад. Ҳамаша бурда мемонем шона ҳамин хел даруни ҳамон чамаданҳо. Кани вай мана ин лентичкаша бинад ҳозир ай сараш мепарад. Лентичкаша бина ну ай куҷое ёфта. Майлиш ҳозир мемонамша. Ана ҳамин қадар либосоя овардам. Ҳозир ҳамаша ҷобаҷо мекунем. Ана ҳамин чамаданда ҳозир чамаданда бо ҳаст чизҳо. Ин лентичкаш парида. Сарашда бокунам? Кани? На биё вай мошай вай тараф. Буромадан резинкаш ғалтидагун. Кани резинкаш? Резинкаша ғалтонден. Ҳозир ман инаша. Мана инҷода либосҳои Нилуфар майдача шудагиҳош, либосҳои нағз, либосҳои хубаша гирифтагӣ, вай нодаркораҳоша партофта будам. Ин пакети вакуумнида ман гирифтагӣ ҳастам. Намедонам барои чи ята дика пакет. Майлиш, ман дута пакети вакуумни гирифта будам, лекин намедонам ки якташ куҷода бошад. Ҳавасаш рафта вай либос содаем. Не, ин ай вай тарафаш ҳаст. Ман ҳамин хел пакетҳои вакуумни ай мағозаи фикс прайс гирифтам ман. Бисёр нағз.
агар ки либосотон бисёр бошад тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел пакетҳои вакуумни гирен, даруни ҳамин пакетҳои вакуумнида либосҳои ҷо мекунен, вакуум мекунен ва хела ҷотон холӣ мешавад. Он қадар бисёр ҷоя заънта намекунад ҳамин либосҳо, он қадар ҷои бисёра намегирад либосҳо. Ва аёдам биромада гӯям ки ин пакетҳо беҳад бӯи хушрӯ мекунанд. Ман ҳозир кушодам ша ҳамин хел либосҳо бӯи хушрӯ кардестанд ки ман ба ёдам аст ки ҳам хел пакети вакуумни вайкати запахкати гирифта будам, беҳад бӯи хушрӯ кардестай. Чӣ доште дар мевай? Вай. Да. Чӣ хел бӯи хушрӯ мекардай? Вкусный мекардай. Ана ҳамин хел як пакети аллакай ман пур кардам, як пакети вакуумния ва ман инҷаша беҳад душвор буд маҳкам кардан ва вақте ҳамин ваяша маҳкам мекунен, замокаша ҳатман мани кришка ина гирен, барои он ки беҳад душвор буд, дарунашда ҳаво истодагӣ ва маҳкам карданаш душвор шуд. Баъд гирифтамша, баъд осонтар шуд. Боз ман он қадар мана инҷаша бисёри бад либос зер накардам, барое ки гуфтам кушода нашавад яке, барои он ки ин замоки хел вай нест ку. Ана ҳамин хел чанд бор ҳамин хел бурда овардамша ки то ки сахти нағз маҳкам шавад. Ман ин пакет аллакай ҳамин хел ҳиссиёт ки 1-2-3 кило ҳаст. Не нашинен, бо кушода мешавад. Ин нилуфар болошта шишт кушода шуд, поқӣ када. Поқӣ нест. Чӣ хеле ки мебинен тамошобинони гиромӣ, ҳамин як пакет як чамодан бар ин шуд. Ба ҳазур чамоданда ҷо гирифт. Агар ки вакуум кунемша, боварӣ дорам ки бо яктаи дига ҳамин хел пакет монда мешавад даруни чамоданда вакуум карда. Барои ҳамин боварӣ дорам ки дар ҳамин чамодан ҳамаи либосҳоя ҷо мегиронем агар шавад. Ва баъд ба фикрам появзолоя ҳамаша тоза карда чамодани шавҳарамда мемонем, дигар чамоданда агар ки шавад, намедонам. Агар ки нашавад, боз вай появзолоя ягон коробкада ё ки ягон контейнер рафта мегирам ай мағоза, баъд даруни ҳамон контейнерода появзолоя меандозам. Ана ҳамин хел. Каниам ба докаш мо ҳама муҳоша тит кардаем. Мана тамошобинони гиромӣ, вакуумни пакетҳое ки гуфтам ана ҳамин хел ҳастанд. Ай стен ай мағозаи фикс прайс гирифтагӣ будам. ана ҳамин хел як чамодан либос шуд. ҳоли ин либосҳое ки дар кор нестанд, либосҳои тобистона тамом бу, ҳоли либосҳои зимистонаш чӣ қадар мешуда бошад. барои чӣ дод задесин? Рафтем берун мерем, ман берун мерам. Не, ман берун мехом. Снег бозӣ. Рафтем берун барф вай кунем. Барф кунем, да, барф гирем. Берунам хел снег. Тамошобинони гиромӣ бинен чӣ хел берун офтобаки хушрӯ. Ҳозир ман шир мондагӣ ҳастам, шир пазад, баъд берун мерем. Берун солнышко. Хайрият ки дина ҳамаи шкафҳоя ҷобаҷо кардем, ҳамаи либосҳоя ҷобаҷо кардем. Мумкин ки бисёриҳо гӯянд ки аллакай шумо чамоданҳои ҷамъ кардестен. Ба фикри ман борои мо бисёр мешавад. Мумкин ки баъд камеша камаскати роӣ кунем. Барои ҳамин ман ай ҳозира ҷамъ карда мондам ки баъд 2-3 ҳафта пеш аз рафтан баъд бинем ки аллакай бисёр шуда бошад борҳо, баъд камаскати роӣ кунем. Тамошобинони гиромӣ, шумо низ комментарияда нависен ки ягон бор ҳам хел камаскати бор роӣ кардагӣ ҳастен, чанд рӯзда бурда расондагӣ ҳастанд ва чӣ хел бурдагӣ ҳастанд, ҳамон борои шумо. Масалан, агар ки коробкада ҳамаи бороя ҷамъ карда скотч карда монӣ, агар намекобанд ҳамон коробкая, масалан намекушанд ҳамон коробкая ки борои шумо намерасанд. Барои ҳамин ҳатман нависен тамошобинони гиромӣ комментарияда
ман интизор ҳастам. Ба фикрам ин влогда бисёртар гап задем. ҳамин кати тамошобинони гиромӣ, то дидори оянда. Насиб влогҳои ояндада бо пухту паз мешавад. Насиб ман мехоҳам рӯзи душанбе якта торти мидавик бо сметанный крем тайёр кунам. Ана михел тамошобинони гиромӣ, то дидори оянда.